бинандагони азиз, ободиву хуррамии хонадони шумо таманнои ҳамешагии мост. аз оне ки ин лаҳзаҳо моро ҳамраҳӣ менамоед хеле шодем ва барои онҳое ки аз асрори табиати афсункор огаҳ шудан мехоҳанд муждаҳои нав дорем. ин навбат мехоҳем дар бораи меваҳои ғайриоддии сайёра, чомпу ва банани сурх ба шумо маълумот диҳем. чомпу ё себи гулобӣ яке аз меваҳои дӯстдоштаи кӯдакон маҳсуб мешавад. ватани ин мева ҳиндустони шарқӣ буда, кайҳо боз дар Шри-Ланка ва ҷазираҳои уқёнуси Ором парвариш карда мешавад. дар соли 1762 он ба Ямайка ворид карда шуд ва ба Антилҳо, Багамҳо, Бермудҳо ва пастиҳои Амрикои марказӣ ва ҷанубӣ паҳн шуд. аз охири асри 19 то ин ҷониб дар Африқо, дар ҷазираҳои Пемба, Занзибар, Реюнион ва Австралия парвариш карда мешавад. ҳарчанд ин меваро себи гулобӣ меноманд, аммо аз рӯи мазза ба себ монандӣ надорад. чомпу яке аз меваҳои ғайриоддии сайёра ба ҳисоб рафта бо номи себи гулобӣ маъруф гардидааст. мева нокшакл буда, тухм надорад. пӯсташ гулобӣ ва дилаш сафед аст. ин мева ҳар қадар сабук бошад, ҳамон қадар ширин мешавад. чомпу ё себи гулобӣ яке аз меваҳои дӯстдоштаи кӯдакон маҳсуб мешавад. ватани ин мева ҳиндустони шарқӣ буда, кайҳо боз дар Шри-Ланка, ҳиндустон ва ҷазираҳои уқёнуси Ором парвариш карда мешавад. дар соли 1762 он ба Ямайка ворид карда шуд ва Антилҳо, Багамҳо, Бермудҳо ва пастиҳои Амрикои марказӣ ва ҷанубӣ паҳн шуд. аз охири асри 19 то ин ҷониб дар Африқо, дар ҷазираҳои Пемба, Занзибар, Реюнион ва Австралия парвариш карда мешуд. ҳарчанд меваи онро себи гулобӣ меноманд, аммо аз рӯи мазза ва соғ ба себ ягон монандӣ надошта, он ба қаламфури болгарӣ ва ноки сурх зиёдтар шабоҳат дорад. чомпу дар тибби халқии мамлакатҳое ки мерӯяд васеъ истифода мешавад. дар Таиланд ин мева яке аз меваҳои маъмултарин ба ҳисоб меравад. аҷибии ин мева дар он аст ки ташнагиро бе об комилан мешиканад, ки ин махсусан дар минтақаҳои гармии Осиё муҳим аст. сабаби ин баланд будани обнокии мева аст. дар баъзе минтақаҳо ба монанди ҷазираҳои Қариб дарахт дар давоми сол мева медиҳад. дар Таиланд бошад, меваро дар ҳама мавсим пайдо кардан мумкин аст, аммо бештар дар моҳҳои ноябр-декабр ва март-май зиёдтар мерӯяд. пайдо намудани ин мева дар минтақаҳое ки намерӯяд ғайриимкон аст, чунки пӯсти мева хеле тунук буда, дилаш зуд таъми худро гум мекунад. меваи пухта дар яхдон аз 1 то 2 рӯз нигоҳ дошта мешавад. бинобар ин интиқоли ин мева ғайриимкон аст. аз ин мева мураббо ва шарбат тайёр мекунанд. ин мева барои истеъмол намудани кӯдакон ягон зиддият надорад. онро ҳама истеъмол карда метавонанд, вале бояд ин меваро ба меъёр истеъмол намуд. дарахташро бо хоки махсусе парвариш мекунанд ки гилро нест мекунад. агар ба парвариши ин мева хуб диққат накунед, дарахтон метавонанд мева надиҳанд. масалан, дар Калифорния гарчанде ки дарахтон хуб реша гирифтаанд ва дар ин минтақа паҳн шудаанд, вале мева намедиҳанд. ин мева дар Таиланд, Индонезия, Ветнам, Малайзия ва Ҳиндустон маъмул аст. аз сабаби мавҷудияти этилен меваҳо бӯи форам доранд, ки бӯи гули садбаргро ба хотир меорад. сокинони маҳаллӣ бо ин хусусияти чомпу ошно шуда, аз меваи он шарбат омода месозанд, ки норасоии моеъи баданро комилан пур мекунад. чомпу бӯи форам ва таъми аъло дорад. чомпу ё себи гулобиро метавон яке аз меваҳои серғизотарини сайёра номид. дар мева ҳамагӣ 25 килокалория буда, 100 граммаш 93 грамм об дошта зуд ҳазм мешавад. дар таркиби мева витаминҳои B, B1, B2, B3 ва S мавҷуд аст, ки барои шамолхӯрӣ ва пешгирӣ аз норасоии витаминҳо
ва бемориҳо мусоидат мекунад. мева табларза ва хастагиро рафъ карда иммунитетро мустаҳкам мекунад. истеъмоли мунтазами чомпу ё себи гулобӣ кори меъдаю рӯдаро ба эътидол меорад ва мубодилаи моддаҳоро дар бадан барқарор мекунад. чомпу яке аз бехавфтарин меваи ғайриоддӣ мебошад ки ба ҷуз таҳаммулнопазирӣ ҳеҷ зиддият надорад. барги чомпуро дар ороишот ва атрiyot васеъ истифода бурда аз он малҳамҳои сафедкунанда омода месозанд. чӯби чомпу устувор, зебо, аз ҷиҳати экологӣ тоза ва устувор аст. он барои истеҳсоли ҷевон, асбобҳои мусиқӣ ва масолеҳи ороишӣ истифода мешавад. сокинони Осиё истеъмоли меваро дар шакли табиияш афзалтар медонанд ва барои содирот шарбат ва мураббо тайёр мекунанд. банан яке аз меваҳои серхаридортарин дар ҷаҳон аст. ин мева дорои 11 минерал, 6 витамин, миқдори зиёди нах ва карбоҳидратҳо аст. аз ин рӯ он ба инсон қувват мебахшад. аксарияти одамон танҳо бо банани зард шиносанд, вале хеле кам одамон дар бораи банани сурх медонанд. банани сурх нисбат ба бананҳои зард камтар маъмул буда, инчунин ширинтар низ мебошанд. шахсоне ки ин меваро чашиданд мегӯянд ки таъми он ба омехтаи банани муқаррарӣ ва ширини малина монанд аст. ба гуфтаи мутахассисони ғизо дар саросари ҷаҳон аз 14 то 15 навъи банан мавҷуд аст, аммо банани зард бештар маъмул аст. банани сурх маззаи ширин дошта аз калий бой аст ва онро банани ишқӣ низ меноманд. дар бораи дигар хусусиятҳои банани сурх навори омода намудаи мо ба шумо нақл мекунад. марҳамат тамошо кунед. дар саросари ҷаҳон аз 14 то 15 навъи банан мавҷуд аст, аммо банани зард бештар маъмул аст. банани сурх маззаи ширин дошта аз калий бой аст ва онро банани ишқӣ низ меноманд. азбаски он сурх аст, дорои миқдори зиёди антоцианин мебошад ки ҳамчун антиоксидант амал мекунад. он инчунин аз нах ва витамини С бой аст. мо ба пӯсти бананҳои пухта, сояҳои гуногуни зард одат кардаем, аммо навъҳои бананҳое мавҷуданд ки намуди зоҳирии онҳо ба стереотипҳои муқарраршуда мухолиф аст. бананҳои сурх ба мо номаълум аст, аммо дар Коста-Рика ва дигар кишварҳои Амрикои Лотинӣ маъмуланд. гумон меравад ки бананҳои сурх нисбат ба бананҳои зард ширинтар ва нармтаранд. онҳо накҳати ширин доранд ки аксар вақт малинаро ба хотир меоранд. мисли бананҳои зард онҳо дорои витаминҳои А ва С, оҳан ва калий мебошанд. дар таркиби як банани сурх тақрибан 130 килокалория аст. шумораи зиёди бананҳои сурх дар Коста-Рика парвариш карда мешаванд ки дар он ҷо хеле маъмуланд. онҳоро дар дигар қисматҳои Амрикои Марказӣ ба таври васеъ истеъмол мекунанд. азбаски ин банан сурх аст, таваҷҷӯҳи дӯстдорони меваҳои ғайриоддиро ба худ ҷалб мекунад. ин меваро дар хона низ парвариш мекунанд. аз ҷумла сокинони Запорожье Татьякузмук ки 10 сол боз ба парвариши меваҳои ғайриоддӣ машғул ҳастанд, ба ин муваффақ шуданд. бананҳои сурхро ба мисли бананҳои зард истеъмол мекунанд. азбаски дар бананҳои сурх калий зиёд аст, онҳо барои одамоне ки аз норасоии калий ва дарди мушакҳо азият мекашанд муфид аст. рӯзномаи ҳиндии Times of India бо хоҳиши маъруф кардани ин мева дар байни аҳолии кишвараш мақолаи ҷолиберо таҳти унвони бананҳои сурх на танҳо аз зард болаззаттаранд нашр карданд, ки сабабҳои ба бананҳои сурх таваҷҷӯҳ карданро нишон медиҳад. онҳо барои саломатӣ муфиданд. бо зиёд будани калий барои пешгирии пайдоиши сангҳои гурда ва бемориҳои дил мусоидат мекунад ва таъсири манфии стрессро аз байн мебарад. онҳо инчунин барои ихтилоли ҳозима кӯмак мекунанд. агар қабзият дошта бошед, тавсия дода мешавад ки ҳар рӯз пас аз хӯроки нисфирӯзӣ як банани сурх бихӯред. бананҳои сурх барои аз даст додани вазн самаранок мебошанд. банани сурх дар муқоиса бо дигар меваҳои ширин камкалория аст. он аз нах бой аст ва ба шумо кӯмак мекунад ки зуд гуруснагиро эҳсос накунед.
با یاری آنها شما می توانید تنباکوکشی را ترک کنید. این می تواند تعجب آور باشد. اما بنانهای سرخ برای نظارت کردن استعمال نیکوتین کمک می کنند. موجودیت مگنی و کالی این را امکان پذیر می گرداند. زیرا معلوم است که آنها پس از ترک کردن نیکوتین به اداره کنی نشانه های خروج کمک می کنند. آنها به شما قوه و احساس قناعتمندی می دهند. بنانهای سرخ یک محصولات خوبی آرایشی می باشد. از آن نقاب ها برای پوست آماده می کنند. علاوه بر این، بنان سرخ در مبارزه با موی سفید کمک می کند. توصیه داده می شود که آن را همچون نقابی موی در یک جایگی با روغن کاکائو، کنجد یا بادام استفاده برید. آن ریختن موی را نگاه می دارد و مویهای خشک را نرم می کند. فرق اساسی بین بنانهای سرخ و زرد رنگ پوستی آن می باشد. سبب اساسی این رنگ همان پیگمنت بتا کراتین است که در بنان سرخ به مقدار زیاد موجود است. بنانهای سرخ در یامایکا، کوستاریکا و جزیره های سیشل می روید. گمان می رود که بنانهای سرخ سیشل از همه لذیذترند. گذشته از این، واریانت بهترین این است که بنان فوراً پس از چیده شدن بخورند. شاید سوال پیدا شود که چرا بنانهای سرخ خیلی کمند یا اینکه تماما نیستند. گپ در آن است که میوه‌ها خیلی زود طعم و ترکیب خود را گم می‌کنند. بنانهای سرخ باید در روز اول جمع آوری خورده شوند. بنان سرخ از بنان زرد با رنگ پوست و اندازه‌اش فرق می‌کند. بنانهای سرخ نسبت به بنانهای زرد کمی خردترند. تحقیقات‌ها نشان دادند که مقدار کالی در بنانهای سرخ نسبت به بنانهای زرد 10 مراتب زیادتر است. دیگر فرقیت نظررس مقدار زیادی شکر است. بنانهای سرخ برای دیابت قند منع است، زیرا پس از خوردن اولین میوه در بدن یک بار بالاروی قند خون به عمل می‌آید. بینندگان عزیز، اینجا رسیدیم به انجام برنامه و برای آنهایی که تا این دم ما را همراهی نمودند جهانی سپاس. تا برنامه‌های دیگر شاد و پیروز باشید.